السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران عزیز. так салом алейкум ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. 5 нафаре хуш омадед дӯстои азиз. соза намак асатинҷен дӯстои азиз, саломатитон хуб аст? насим тв. так салому алейкум админ, чӣ ҳол дорӣ? ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. шукронаи алло, ҳама хубай бародари азиз. худтон чӣ хеле? раҳмати калом бародар, соз тенҷ гаштем. худо ҳамеша соз бошен, ҳамеша тенҷ бошен, ҳамеша саломат бошен. чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан? чаро ғам мехӯрӣ аз баҳри мурдан? магар онон ки ғам хӯрданд намурданд? бирав аз кунҷи қабристон гузар кун, бубин ки мурдагон бо худ чӣ бурданд. одам камай ку админ, оли бародари азиз, дар 2 минут одам 100 нафар биёя бо. оли 2 минуту 34 секунд шуда, яъне 35 секунд шуд. нав 2 минут шуда эфира дӯстои азиз, оли мебиянд иншоалло. куҷо шудаем бародарон? баха 5555 теҷи бародари азиз, мана каналтонда обуна шудам, ба канали ҳунар ва табиат. хуш омадед дӯстои азиз. эй хоҷа дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ?
روزان و شبان در طلب سیم و زری، سرمایه تو در این جهان یک کفن است. آن هم به گمان است که بری یا نبری. بردارو کنی نویسه یکم چی؟ زبانت را بدار از سخن بد، به یک کار بدت دوستی شود قد. همیشه پاسبان این زبان باش، اگرچه شیشته تو با قلم قاش. قلم قاشان قلم در دست دارند، برایت شعر نویسند و برآرند. بردارو کنی یکم چی نویسه؟ تا اگه کامنتر چسبیده چوکره. ها بردارو دو نفر پخش مستقیم دکنی یکم چی نویسونه. سه نفر شده. خوش آمده دوستای عزیز. و علیکم السلام. акай Аброрҷон созӣ, саломатит хубай? Кору бурако хубай? Чӣ ҳол дорӣ? Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ташаккур, шумо хубед. Шукронаи аъло, шукронаи аъло. Кору бурако чӣ хелай? Зиндагиё чӣ хелай? ҳолеам дар Дубеое гуфту гапо? Ё ватандаи? шумо бо телефон эфир карда истодаед? Не бардори азиз, ин канали апаи казанай, канали худм нестай. Ба ноутбук Дубай омадам воз. Зинда бошӣ. Ноутбук қатияй. Ноутбук да подписчик дошта бошӣ, надошта бошӣ мешава эфир караку. Ноутбук, планшет ба ҳамуно мешава. Бе ягон хел программа. Ҳамин вебкамераш медурӣ, эфир сар метиҳӣ.
ба ноутбук осон аст. Бале, ноутбук қатъи ҳама ҷиҳата мисол контенти канала ҳамаша мисол тафтиш мекунӣ, наворо автор дора, надора, нарушение мебиёд, мисол сразу дар омада удалитш мекунӣ. А телефон қатъи слишком қин дар чанд ҷоҳо через Яндекс медроӣ, баъд через Chrome медроӣ, баъд мисол нарушение чита навороро мебинӣ. Ин хел дар ноутбук спокойно медроӣ, видеоро удалит мекунӣ мисол. Баъд ҳам видеопартоӣ, вақте ки видео загружат мекунӣ ку, ҳамин теза загружат меша, назар ба телефона зурай ноутбукда. Долго ждать намекунӣ, сразу загружат меша дар YouTube. Ман ростӣ нияти ноутбук харидан дорам. Беҳтаринай ноутбук гирӣ беҳтаринай. Ман ҳамин ноутбук номуш Рекорд Bell яй, Рекорд Bell короче. Ба умри ин арча мондагӣ нестай, хеле солуш калонай короче. Хай хубай меша. Барои чӣ мечаспа аз ҳисоби интернет ҳаст? Бале, часпиданаш ҳисобе ки интернет нестабилна кор мекунад, ҳамин сабабай. Ҳозир 4G кор кардестай, антенни 3 точка антен дорад телефон, Wi-Fi телефон, ҳамин сабаб мисол чиай нестабилна кор кардестай, барои ҳамин мечаспонад. Ай хел баъзе вақто хушрӯ мегирад, чотка нишон метиҳад. Ё Аллоҳи меҳрубон. Кору буракот хубай, Аброрҷон, ҳама тарафа созӣ? Ба фикрам агар хато накунам, на оиладор шудем, муборак шава бародари азиз. Ман туитона ба фикрам ё ки дар фейсбукай, ё ки дар ҳамун каналтона дар куҷое дидам ки оиладор шудем. Муборак шава бародари азиз, оиладор шудантона. Каналро аз телефон ба ноутбук гузарондан душвор аст? Не, осонакай. Баъд ҳамин вақте ки чӣ мекунӣ, гузаронданӣ мешӣ, кӯшиш кун мисол ягон хато накунӣ, мисол код шав, мисол ягон ҷоша хато накунӣ. Хубай, ҳамин любой канала ба ноутбук мисол кушоӣ хубай. Ман мисол якум ҳамин канала ба ноутбук кушодагиам. Бо дига аккаунтҳо дорам, чандташа хел дар телефон истифода мебурдам. Барои мисол творис ки студия медроӣ ковери видеоро алиш кардан, барои ковери видеоро алиш кардан мега ки мепурса ки ба дуро мисол айсар обновит ки канала ба ноутбук, ба баъдан ковери рӯи видеоро алиш карда метонӣ. Ин хел просто так меган наметонӣ.
ташаккур бародар. Бале, оиладор шудам. бале, дуо мекунем ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим худованд соҳиби фарзандои солиҳу солим насибу доробардари азиз ба умри дарози пурбаракат, ба ризқи фароз аҳли тавфиқшон кунад, аҳли муъминшон кунад. ҳамеша дар бари шумо номбардори шумо бошанд, номбардори дини ислом бошанд, номбардори миллати тоҷик бошанд, парчамбардори тоҷикистон бошанд, ҳамеша сарбаланд бошанд. так чил ҳунар. ассалому алайкум раҳматуллоҳ. хуб дӯсти азиз, аллоҳ нигаҳбонад. майли узри зиёд бардораи азиз, звука ман куштум. акаи аброрҷон, зинда бошӣ. ҳамеша дар ҳаққи шумо бародарои ғариб, дар ҳаққи шумо бародарои муъмини мусалмон дуогӯем. иншааллоҳ аллоҳ меҳрубонай. вақте ки падару модар таълиму тарбияи хуб доранд, моли ҳалол мехӯранд, ҳалолкору ҳалолхӯранд, иншоаллоҳ аллоҳ меҳрубонай соҳиби фарзандои солеҳ солиҳа насибшон медорад. вақте ки падару модар таълиму тарбияи хуб наметиҳанд, худшон таълиму тарбияи хуб надоранд, феълу рафтори хуб надоранд, фарзанддор шаванд, фарзандошон ҳамон феъли рафтори падаршонро мебинанд, ҳамон гуна мешаванд, мераванд, агар аз як нафари дига насиҳати хуб нагиранд. неки муаллими якуми мо ин падару модари моае ки моро бояд таълиму тарбияи хуб тияву дарс тия
роҳра, ҳатто рафтани роҳра падару модари мо ба мо ёд метиҳад. шукри Аллоҳ. салом созен, хуш омадед. Чил ҳунар. барои ҳамин мо падару модаро бояд аз қафои таълими тарбияи фарзандо бошем. саломату сарбаланд бошед. зинда бошед дӯсти азиз. бисёр шеърҳои беҳтарин менависонӣ. ман айму канали апаи шаҳло шуморо шинохта будам, баъд дар каналтон як рӯз обуна шудам. бисёр шеърҳои беҳтарин менависонӣ дӯсти азиз. маънии мантиқи хуб дора шеърот. бисёр шоири беҳтарини иншоаллоҳ. оянда хуб мешавад иншоаллоҳ. так баъд инами дами рӯзда баъд бародаро, ҳами падару модаро аксариятшон аз фарзандошон меноланд ки фарзандамон ита кардмона, фарзандамон ута кардмона. баъд чида меноле ки вақте ки вақт будак, вақт доштен, фарзандотона таълими тарбияи хуб надодем. ҳамин беҳуда нагуфтиянд ки ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кард он ошно кард. лутф доред шумо бародари азиз, миннатдорам, саломат бошед. ҳамин вақте ки наздики мо падару модар ё ки як бародари моро насиҳати хубе накунад, дигар кӣ мекунад? як миллати дига ё ки як рус мебиёд насиҳатат мекунад, мега ки бародар сигарет накаш, бародар мега ки нос накаш, мега ки бародар аи роҳи каҷит гард. ягон ташна меган. ҳам меган ку дӯст гӯяд таварвор, душман гӯяд шакарвор. барои ҳамин сухани ҳақ як каме чиз дорад, мехалона дар дили инсон, як каме мехалона, не ки ақли инсона чӣ мекуна, бедор мекуна ки ҳама ақл дар ҷош биёяд. аксарият одамо хафа мешаванд вақте ҳақиқата мешунаванд. дар рӯшон мисол мегӣ, ҳақиқата мешунаванд, як меранҷанд, роҳафтода мешаванд. мисол дӯстуш ҳастӣ меранҷа, шояд дӯстира ҳамин кана, агар чӣ набоша, дӯсти хубе набоша, шояд дӯстира кана айрӯе ки сухани ҳақ гуфтагид. не ки як рӯз не як рӯз мефаҳма, ба баъдан бо бард мебия, мега ки бародар узри зиёд, ту мисол дӯсти хуби ман будӣ ки ҳамин сухана дар ман гуфтӣ. барои ҳамин наранҷем ки нафаре ки дар шумо, дӯсти шумо дар шумо ҳақиқата мерасона. бародарои азиз, ҳеҷ вақт наранҷем. так дӯст гӯяд таварвор, душман гӯяд шакарвор. так аку дар ҷиҳати чиш гуфтум? дӯст гӯяд таварвор, шакарвор, таварвор, душман гӯяд, так душман гӯяд, чӣ хеле иҷа нависондаga дӯст гӯяд таварвор, ҳо душман гӯяд шакарвор. туғрӣ. дӯст вақте ки сухани ҳақа мега, ҳамун дӯстеша сухани ҳақа мерасона, сахтиш мераса, хеле сахтиш мераса. агар фикри хуб накуна, агар ақлу ақидаи хуб надошта боша, сахтиш мераса. чӣ мекуна? дӯстиша мекана, меранҷа гӯем. а вақте ки душман гӯяд ки фалон кор куну, кори чӣ мекарда ки шамо корера ҳамин тавсияре метиҳета ки ҳамун тавсия ба ту залали калон мебиёрад. ту фикр мекунӣ ки фикри хубай маблағ мебиёратаву, не ки ихе нигоҳ мекунӣ ганда залали калонат мебиёрад.
فکر میکنی که این دشمن من بسیار من را توصیه خوب داده است، بهترین بوده، این دشمن من نبوده، این دوست من بوده، بهترین انسان بوده، توصیه خوب داده است، به من پول بسیار میبیا. نه که می پول بسیار می آمدگی درد علم و حسرت بسیار داره، بعد عذاب و مشقت بسیار داره. لیکن دوست هرچی گوه برای ما، برای بدی ما برداری عزیز نمیگه. اگر که دوستی خوب باشه هیچ وقت برای بدی ما و شما یک سخن حق نمیرسونه. اگر دوستی خوب باشه، اگر دوستی بد باشه هیچ وقت ده خوبی نمیکنه. اینه دونستگی هیچ وقت. و علیکم السلام اپای سمیه، خوش آمدین. خدیجه اپا جان خوش آمدین. شکرانه الله. سازن خوبین انشاءالله، همه کسا شکرانه الله میشه. حق بگو قهری میشوند، так حقارت کن. راست میگی میخواندن، میگن صغیره شوخه. در حقیقت مردک بوری همین نمیدونم که یا که در معنی سری من در اومدگی یا که معنی سری هر دومون یخیله. همین گویم فکرهای خوب داری دوستی عزیز. نسام دلی نمی چیزی نویسوندی همه جدا حقیقت داره، مثل که با تبرو. بله. سمیه مادر عزیز خوب هستین؟ سلامتیتون خوبه؟ یزنمولا سازه فرزندکتون سازن؟ همه طرف تنجین؟ همین من خیلی فکر عقیده خودم میگم دوستای عزیز. وقتی که شما با یک کس مکتوب نویسوندنی میشین، مکتوب می نویسین، بسیار فکر کرده می نویسونین. همین خیلی است، فکر کرده می نویسین که مکتوب ما باید چی نویسونیم، چی نویسیم. سخنای خوب قطعی مثال مکتوب می نویسونی، سخنی خوب قطعی که مثال یک کس در روان میکنی مکتوب تا باید راسته، یا که یک درد دل تا یک چی را مثال می نویسی با یک کس روی میکنی. نکیم نگاه کنین که با چی فکر عقیده خوب قطعی فکر میکنی مکتوب می نویسونی، روچکه قطعی مثال عذاب کشیده می نویسونی، ما حرف یک و یک تفتیش کرده می نویسونی. بعدا همون مکتوب با قط کرده خچو پیچونده با در یک کاغذ دیگه جا میکنی که همون مکتوب یکم آسیب نبینه. با ای بالاش مثال در پوشه همون رو پوشه گرفته کله میکنی که همین یکم آسیب چی نشه، آسیب نبینه. مثال یکم جاش مثال یکم جا دادری او دا غلطه مثال یکم آسیب نبینه همین مکتوب خوشرو با جاش رسه. همین فرزندم وقتی صاحب فرزند بشین، فرزندم همین گونه این نمیخه نازکه. اگر همین یک خطاگی در نوشتن میکنین، اگه این فکری من نمیدونم اگه شما چی فکر میکنین در فکری من، در یک نوشتن مثال اگر نوشتن در شما یک خطاگی روحتین، می فرزندم همین خیلی اگر در یک مثال نصیحت کردن یا که در زندگی یکم سخن نمیگین، مثال یک نصیحت خوبش نمیکنین، نگاه نمیکنین، لباس خوب نمیپوشونین، شما تازه نگاهشون نمیدارین، مثال تربیه خوبش نمیتین، فرزندم مانند همین مکتوب ما باید همین اهمیتش دیم. نگاه کنیم که همین تا وقتی هست تازه و آزاده همین با همون جاش رسه، با جمال پیری رسه، مثال صاحب فرزند شو هوای همین خیل با همون جای رسه که یک کس بینه شو همو مثال گیرن بینن کشوین هوایی که یک چیزی خوب در همین هست، در همین فرزند یا که در همین مکتوب یک سخنی خوب نوشته شده هست، یک عقل عقیده خوب، یک فعل رفتار خوب در همین هست. همین ما باید اهمیت ایم دوستای عزیز. چه خیلی که گفتم که مکتوب می نویسونیم یا که یک کار شروع میکنیم نگاه کنین که خشتی اول گردی حد معمار کج تا با آخر می رود دیوار کج. یک خشت ماندن ده
уруин меган, уруин ёки атвес. Атвес кашол мекунем, нигоҳ мекунем ба як чашмон, ба ду чашмон, ба як нафари дига бармона будагиро мегем ки нигоҳ кун ки тунам нигоҳ кун ки ҳамин ягон каҷалагие надошта боша, ягон ҳамин каҷала нашава ки соҳиби хона претензия кина мода, баъд пулмона наметиям. Анами фарзандам, бародари азиз, ана михела таълими тарбияи фарзандам ана михел нигоҳ кардан дар корае ки назорат кунен. Фарқ надорад дар ғарибие дар куҷое ҳастай нестай, ҳозир тараққиёт пеш рафтагиай, аму телефон ҳастай занг зада мебиниша бинак қати нигоҳ мекунӣ, назорат мекунӣ ки ҳам фарзанд ба як роҳи ҳаром нарава, ба як роҳи фасод нарава, ба ягон ҷураи ҳаромхӯру фасоду зинокор ҳамроҳ нашава. баъда нами уруине ки мемонем приоритет мекунем, ҳамин гуна хишта мо бояд рост кунем. вақте ки хишта нигоҳ накардем, каҷала рафт, тамом дига. Росткунии вай дига қиндай. беҳад душворай росткунии вай. баъд хеле заҳмат мекашӣ, баъд вай рост мекунӣ, некем бисёр душворай. агар фикри ақидаи хуб дошта боша, агар ақлиш дар сараш раса, баъд фарзанди хуб меша, баъд як таълими тарбияи хуб ёд мегира. агар ки аму каҷала ки рафтак, баъд рафтан мегира ба ҳамун роҳи каҷиш, дига гардонданаш қиндай. хар аз харгала мона ёлу думуш мереза меган. так апаи казан гуфтанӣ будум. так апаи казан ҳоли нестиян, шояд хоб бошанд, барое ки касо кор мекунанд хаста мешаванд, ҳамин сабаб шояд натавонанд омада. душман так ширинсуханӣ мекунад, оқибат пушаймонӣ. бале, так шукронаи аъло соз. раҳмат акаҷон, шумо созен, хубен иншоалло. шукронаи аъло хубем, шумо хубен. соатам 12 шуд ба вақти Москва, 12:01 шуд уже аллакай. зинда бошед дӯстои азиз ки вориди пахши мустақими Казан теҷа шуден, Казан теҷаро дастгирӣ кардестем. саломат бошед дӯстои азиз. барои ҳамин беҳуда нагуфтиянд ки намак дар комҳо ширинтар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад, то як писар мисли падар гардад. падар аз шавқи дил дар кӯдакӣ дасти писар гирад, ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. вақте ки мо мисол фарзанддор шудем, мисол падар мешем, мо ай шавқи дилмон мисол дасти писармонро мегирем ки таълими тарбияи хубуш метиҳем ки то ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад. ба як умеде ки агар таълими тарбияи хуб диҳӣ, иншоаллоҳ даста мегирад. вақте ки таълими тарбияи хуб надодӣ, худо медонад ки дасти тура оё гира ё ки нагира. ё ки мешикана, паҷмурдат мекуна, михел афгор мешӣ, мерия михел ба аламу ҳасрат, ё ки дастгирит меша. дар ҷавонӣ дор пиронро азиз, то азизи дигарон боши ту низ. дар ҷавонӣ вақте ки пироро азиз доштем, вақте ки пир шудем, то азизи дигарон боши ту низ. вақте ки ин ҷавонии мо то абад намеистад, дӯстои азиз, то абад намеистад. дар ин дунё ҳамаи мо якояк меҳмонем. имрӯз ҳастем, мебинӣ ки фарду нестем, мебинӣ ки фарду ҷон бохтему хонаи абадӣ ба қабр дохилмон карданд. барои марг мисол фарқияте надорад ки мо пирем ё ки ҷавонем, фарқияте надорад. вақте ки аҷал
дарояд аз пешу пасат, муҳлат надиҳад дар олам бар як нафасат. барои марг фарқ надорад пири ё ҷавонӣ, ё ки ба роҳи рост равонӣ. фарқиятш нестае ки пири ё ки ҷавонӣ, ё ки дар роҳи рост равонӣ. дар ҳамин раҳи рафтанат мебинӣ ки ҷонта мегира Худо. барои ҳамин бародарои азиз, ҳамеша бонамоз бошен, ҳамеша ҳурмату эҳтироми падару модар, хешу ақрабо, ёру дӯсто ҳурмату эҳтиром кунед. аз худ калона, аз худ хурдҳоро ҳам ҳатто ҳурмату эҳтиром кунед. якум инсон, мо одамо бояд худамонро ҳурмат кунем. вақте ки худмонро ки ҳурмат кардем, забони худмонро мисол дошта тонистем, забони худмонро эҳтиром кардем, аллакай маълум мешавад ки дар уҷа бӯи умеде ҳаст. мо як нафареро метонем ҳурмату эҳтиром карда. вақте ки забони худмонро дошта натонистем, худмонро ҳурмату эҳтиром накардем, худмонро қабида натонистем дар як пастию баландии зиндагӣ, ягон бӯи умеде нестад дига ки мо як нафарро ҳурмат мекунем ё не, ё ки як нафар моро раҳмат мегуфтагиста ё ки не. фақат лаънат мешунавему, фақат гап мешунавем. баъд вақте ки ҳамин кап меган ай даҳани худаш тир мехӯра, ҳамин хел мешавад. барои ҳамин беҳуда нагуфтиям ки нагӯ эй ташна фардо об нӯшам, ба пирӣ дар раҳи тоат бикӯшам. ба бӯи пирӣ сад навҷавонӣ, гузашт рафт аз ин дори фонӣ. ин фикра накунем ки бародарои азиз, пир мешавем, баъд дар гӯем ҳурмату эҳтироми падару модар, ё ки гӯем пир мешем, баъд намоз мехонем, ё ки як нафарро мисол ҳурмату эҳтиром мекунем. ҳар як кори мо дар ҷавонӣ кунем, бо беҳтара беҳтаринош мешавад. вақте ки пир шудӣ, хеставу шишта наметонӣ, чӣ хеле дирӯз қайд карда будем, хеставу шишта наметонӣ, дигар шояд забонат аз гап монад, шояд чашмот набинад, шояд гӯшот нашунавад. дигар пир кишидӣ, монанди як тифли, гӯем тифли навзод мешавӣ. ақлат айбайн меравад. ранги тифли навзод нозук мешӣ. пир кишидӣ, ҳам хеле нозук мешӣ. тану ҷонут ҳама тарафа нозук мешӣ. дига ба на хеста на шишта наметонӣ, на дига ибодати аълоро карда метонӣ. дига ягон чи ҳамаи кору бори мо, бародарои азиз, вақте ки ҷавонем, ба ҷавонӣ кунем беҳтарина беҳтариношай. дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист, дар пирӣ тавба кунӣ, нашъа барӣ ё набарӣ. шукри Аллоҳ. бардоро комментария нанависондастем, чӯ то комментариятон наомадеста? зиндагӣ аз кӯзаи андеша обам медиҳад, бо ҳама дарди ҷаҳон печида тобам медиҳад. зиндагӣ бошад фиребу мо шудем банди фиреб, бо ҳама ҳушёриам бедор хобам медиҳад. бардора ҳама буромад рафтак чи?
ё Аллоҳи меҳрубон. Хай бародаро, як дуотон метем иншоалло эфира қатъ мекунем, иш каром неста. Хай як дуои хайр ба ҳар ҳол метиҳем дар ҳаққи шумо бародарои азиз. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дуо мекунем ки худованд ҳамаи мову шуморо ба роҳи рост, ба роҳи иҳдина сиротал мустақим раҳсипор гардона. ҳамаи мову шумода умри дарози пурбаракат, ризқи фароз, аҳли тавфиқ, аҳли муъмин қарор диҳад мона. дуо мекунем ки худованд ҳамаи мову шуморо чӣ орзу ҳаваси неке дар дилҳомон дорем, худованд ба ҳама орзу ҳаваси некмон расонамону орзу ҳаваси некмон ҷомаи амал пӯшад. дуо мекунем ки касое ки фарзанд надоранд, худованд соҳиби фарзанди солеҳ, солеҳа, солим насибшон дорад. дуо мекунем ки касое ки наздикошонро аз даст додагӣ ҳастанд, худованд гузаштагиҳошонро раҳмату мағфират гардона, гӯрошонро пурнур гардона, рӯҳошонро аз маош шод гардона, ҷойшонро ҷаннатулфирдавс гардона. дуо мекунем ки нафарое ки талаби илм мекунанд, худованд ба онҳо муваффақиятҳо, бурдбориҳо хоҳонем, то як кадри ояндаи давлату миллат шаванд. ба бародарои муъмину мусалмони тоҷикшон, ба бародарои муъмину мусалмоншон хизмати худшонро кунанду ба халқу миллати тоҷик саҳмгузор бошанд ва худованд ба роҳи хайр тавфиқшон диҳад, то дасти як нодору ночору муҳтоҷа гиранд, дасти як ятимеро гиранд, дастгири ятимон бошанд, дастгири нодорону ночорон бошанд. дуо мекунем ки касоне ки сафар доранд, худованд сафари сафедшон диҳад, сафари бехатаршон диҳад. чӣ орзу ҳаваси неки дар дилҳошон доранд, ба ҳама орзу ҳаваси некшон расонашонад. худованд соқу саломат ба ин ғарибӣ овардаашона барои як бурда нон ёфтан, соқу саломат ба пеши падару модар, ба пеши хешу ақрабо, ба пеши зану фарзандшон, ба лаби ханда, ба дастаки пур, ба кисакҳои пури қандалоту малмалот иншоаллоҳ баргардонашонад. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. эй фатоҳи бахшанда бикушо ту дили банда, то банда мусалмон шавад, хонандаи қуръон шавад. ё Аллоҳи меҳрубон. дуо мекунем ки худованд нафарое ки зан надоранд, соҳиби зани солиҳа гардонашона, соҳиби фарзандои солеҳ, солиҳа, солим насибшон дорад. дуо мекунем ки нафарое ки шавҳар надоранд, худованд соҳиби шавҳари солеҳ гардонашона, соҳиби фарзандои солеҳу солиҳа насибшон дорад. дуо мекунем ки нафарое ки мушкилӣ доранд, худованд ҳама мушкилиҳошонро паси сар гардонаву ҳалли мушкилишонро осон гардонаву ба роҳи рост, ба роҳи поку покиза, ба меҳнати ҳалолу покизаи худшон, ба кӯмаки як бародари муъминшон мушкилишонро паси сар гардонад. аллоҳумма ғфирли ва ливолидая ва лиустози ва лҷамиъи лмуъминина валмуъминот валмуслимина валмуслимот алаҳёи минҳум валамвот иннака муҷибу даъвот ва рофиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва қозил ҳоҷот бирахматика ё арҳамар роҳимин. зинда бошед дӯстои азиз. ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо имону бо нанг. бародарои азиз, нангу номустона як коре ки пеша гирен ки ба як пули пӯчак нафурӯшен, ба имону бо нангу номус бошен. бародарои азиз, имонтонро барои як пули пӯчак нафурӯшен. як кореро пеша гирен ки ҳам дар ҷомеа фоидааш раса,
ҳам дар шумо фоидааш раса, лекин ҳамаш ба роҳи ҳалолу покиза бошад. мана шинидум, шояд шумо бардори азиз 3 нафаре дар ҳамиҷа як бародармон Бохтар теҷе ном канал доштак, конкурс мекардак. Намедонам, шинидум бародаро гуфтанд ки ҳамун кас бандагӣ кардай. дуо мекунем дар ҳаққи ҳамун бародар ки худованд раҳмату мағфираташ гардонаву гуноҳҳои кардагиша худованд афв гардонаву ҷоҳакша ҷаннатулфирдавс гардона. дуо мекунем ки нафарое ки дар ҳамин коре ки конкурси ҳамин ҳаромда машғуланд, худованд тавфиқшон тия аз ҳамин роҳи ҳаром дур гардона, ҳаминора ки ба як корера пешшон биёра худованд ки кори ҳалолу покиза боша, ки зиндагишона ба роҳи ҳалолу покиза ҳамин нафарои конкурскун барану машғули фиреби бародарои муъмини мусалмоншон нашаванд, машғули фиреби найранги як бародари муъминшон нашаванд, машғули фиреби найранги як бародари тоҷикшон нашаванд. барои 2 сум пули ҳароми ютуб шуда гӯем, 2 сум пули ҳамин ҳароме ки мардум ба дили нохоҳам ё ки мегузаронанд, баъд хоҳӣ нахоҳӣ мехезанд, гап мезананд, як ҳақорату дашноме мекунанд, як дуои баде мекунанд дар ҳаққи ҳамун бародарое ки ҳамин корда мекунанд. Некем агар ин кор ҳалол мешуд, морам ин корда шурӯъ мекардем, дигар нафарорам ин корда шурӯъ мекарданд. ҳатто нафарое ки гӯем дар ҳамун мансабдорам бошанд, агар ваёрам роҳи барои мисол кор мекунанд, мансаб доранд, кор мекунанд барои зиндагишон, кира намехоҳад ки як роҳи даромади хуб бошад, кира намехоҳад ки пулдори хуб бошад, мисол пул биёяша. Неки мохи ҳамин кори ҳаром ай бародари азиз. ҳеҷ каса намефурад ки ба ин қадар азобу машаққат хеста кор кунад. Некем кор мекунем, азобу машаққат мекашем бародарои азиз, ин меҳнати ҳалолу покиза монад. На ин ки ин коре ки ҳарому фасода мекунанд ин конкурскуно, бародарои азиз, накунед ҳамин кора. Ай ҳамин кор саркашӣ кунед. Аз ин коре ки шумо мекунед, шумо фарзандтонро мехӯронед, мепӯшонед, ин падару модаратонро мехӯронед, мепӯшонед. гӯем хешу ақработон шояд ягон меҳмоне мебиёяд, шумо ҳам меҳмонтонам ҳатто аз моли ҳаром мехӯронед, аз пули мардум мехӯронед. охир ҳамин қарӯз бародари азиз, ҳамин конкурс набудак, ба чӣ зиндагитонро мебурдед шумо? Бо ба ягон роҳи дига машғули ягон фиреби дига будед? Ба фикри ман не меомаден монанди ҳамин бародаро борин ворид мешуден дар ҳамин Россияу хо дар ватан, мисол як кори хубера мисол пеша мегирифтену стройкада гӯем кор мекарден, зиндагитонро мебурден. Некем аксарияттон медонен ки ҳамин пул бисёр ба азобу машаққат ёфта мешавад, беазоб ёфта намешавад пул. баъд шуморо вақте ҳақиқата мерасонанд, шумо мегӯед ки мо меҳнат мекунем, мо ягон каса маҷбур намекунем. охир шумо бародари азиз як кореро пеша гирифтагиен ки шумо фақат машғули фиреби бародартонед, машғули фиреб, моли ҳаромро пеша мекунену 1000 рубл 2000 рубл билет мефурӯшед, лекин фикр мекунед ки кори хуб кардестед. 100 нафаре соҳиби тӯҳфа шуду, 2900 нафар ё ки 3900 нафари дигаш ҳечи дига лавошон кушол мегарданд. ҳар як таиваё бародари азиз орзу ҳавас доранд, ҳар як таиваё нияти неке доранд, некем ақлошона хуб истифода намебаранд ки ҳамун орзу ҳаваси худшона ба як меҳнати ҳалолу покизашон, ба як роҳи ҳалол пеша баранд. бародари азиз, дуогӯ бошен ки худованд ҳеҷ вақт мо шуморо ба ҳаромхӯрӣ, роҳи ҳаромхӯрӣ гӯем, кори ҳаромхӯрида пеша набарад, дар ӯ роҳ қадам намонем. ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошем ки худованд мову шуморо ба ҳаромхӯрӣ, ба роҳи ҳаром набара, ба роҳи каҷ набара. ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошем ки Аллоҳ меҳрубон ай, Аллоҳ қодиртарини қодирон ай.
Аллоҳ ба ҳама кор қодирай. Бо ёдаш бошен, иншоаллоҳ Аллоҳ меҳрубонай. Меҳрубонтар аз Аллоҳ нест. агар Аллоҳ меҳрубон намешуд, барои мову шуморо, барои шафоати мову шумо бандагоша Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама намеоварда, ки ҳамин шафоатгари умматош мешавад. барои ҳамин бародаро, модаро, хоҳаро, огоҳ бошен, таъкид кунед фарзандотона, бародаротона, дӯстотона. дар ин суханонро гуфтан калонию хурдӣ надорад. бародари азиз, нигоҳ накунед ки калонен ё ки хурден, фарқияте надорад. расонен. вақте ки ҳақиқатан намерасонен, фардо рӯзи қиёмат нафаре ки дар барид буд, бародари азиз, ина дониста гиред ки нафари ҳамон барид будагӣ дар ту шикояте мекунад ки ҳамин одам дар бари ман буд, дӯсти ман буд, лекин рӯзе ба ман нагуфта ки ҳе дӯсти ман, ҳе бародари ман. ҳамин медонист, манда нагуфта ки ҳамин кори хаторо кардеси. ага болои ту шикоят мекунам, арз мекунам. ё ки нодуруст мегӯм, бародаре ки гӯш дорем, ё ки нодуруст мегӯм ҳамин гапоро. ага шикояте мекуна, баъд чӣ мегӣ? баъзе нафарон мегӯянд ки чӣ гӯям, нагуфтанам беҳтар аст. лекин гуфтан хуб аст. гуфтан хуб аст ки гӯед, ки пага болои шумо шикояте нашавад. ҳар он чӣ ки омӯхтен, медонен, гап занед. шукронаи Аллоҳ. Амин. беҳтарин суханон раҳмат. саломат бошед. ба фикрам модари Шорухҷон, зинда бошед модари Шорухҷон. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. дӯстои азиз, нафаре ки гӯш карден, бисёр миннатдорам ки апаи Казан теҷаро дастгирӣ карден. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошен. ҳамеша ба ҳурмату эҳтироми падару модара фаромӯш накунед. ҳурмату эҳтироми аҳли ҷамъа фаромӯш накунед. ҳамеша забони худро эҳтиром кунед, эҳтиёт кунед. забонҳотонро гӯем посбон бошен, то як сухани баде аз ин забон набурояд. бародари азиз, фардо як сухани баде гуфта мешавад ба ин забоне ки гап мезанем. сухани баде гуфта мешавад. фардо мегӣ ки ман ин гапа нагуфтам, забон хеста болои то арз мекунад ки чӣ дурӯғ мегӣ. дандон, лабо мега ки ба ман гап задӣ, мана ҷӯмондӣ. забон мега ки ба такотуки ман, поёну боло шудани ман ту гап задӣ. чӣ дурӯғ мегӣ? пага ҳар яктаи ин ба гап медуроянд. баъд ҷавоб, ҳар як гапи хумонда баъд ҷавоб метиҳем. бародари азиз, ҳар як сухане ки аз забони мо мебурояд, ҳар яктаи ин ҷавобгарӣ дорад. не ки мо бояд якум сипари забони худ бояд бошем. вақте ки забони худмона дошта тонистем, худмона эҳтиром ки кардем, ҳам динмона эҳтиром мекунем, ҳам падару модара, ҳам дигару дигара. вақте ки забон дошта нашуд, на дигар дар дин ҳурмату эҳтиромот мемонад, на дина эҳтиром мекунӣ, на падару модару, на дигару дигароро, на худта ҳурмату эҳтиром мекунӣ. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. ман эфира хай қатъ мекунам. ҳамеша сарбаланд бошед, хонаобод бошед.